ассалому алайкум бародари азиз, салом ба ҳама мардуми сарбаланди тоҷик. Медур ҳастам ҳар як шумо сиҳат саломат ҳастед. Ҳама каса хуш омадед ба канали ҳафта душанбе. Ва дӯстони азиз, дар навори имрӯза бо дархости зиёде аз подписчиконамон тасмим гирифтем як навор фақат вазҳора, яъне мошинои советскиро ба навор бигирем. шумо бошад дӯстони азиз, любителои советски дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. Дастгирӣ аз тарафи шумо чиест? Дӯстон, танҳо лайк мондан астед. хоҳиши зиёде ҳаматон лайкҳоро бизанед. ҳамин навоша 500 лайкнед, ба наздики қисми диюмша мебурорем. ба ҳам хотир бардорои ман нашод лайк бетараф набошен. ва рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор мебурӯя. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чи намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошен, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. наворро бошандок занонда то охираш тамошо кунем. беҳтарин навошагӣ иншоалло ки маҳқултон мешава. курси рубл дӯстони азиз дар рӯи экран мебурӯя ва инак мо наворро сар мекунем. тамошои бо фароғат ба ҳар яки шумо хоҳонем. дӯстони азиз, инак навори советскиро сар мекунем. ҳатман лайкҳоро бизанем ва пешаи наворро сар кардан хостам як чизро ба ҳар яки шумо бирасонам. ана 5 нафаре ки бордро аввалин шидат дар ҳамин навори мо 5 та комментария менависона. суратҳои мошинотонро рӯй кунем бордро, мо бепул реклама мекунем бари ҳамин комментарияҳои шумо. ва бордрои азиз, якм эълонмон ваз 2114 мебошад. соли бароиши мошин 2010 бордро, абиён мотор бошад 1.6, сӯзишвориш бензини холия бордро, коробка механика, ранг сафед, кузов хэтчбек. мошин бордрои азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 моҳ танировка, 6 моҳ ҳуҷҷат. мошинча мегӯяд зури бадай мегири, фақат ҳай мекунӣ, мегарди, срочно фурӯхта мешавад. ана дискош прастоя. бордрои азиз, рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагӣ. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. хоб бордрои азиз, марҳамат дин вази фурӯшиамон ваз 21099 мебошад. соли бароиши мошин 2003 бордрои азиз, абиён мотор 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, ранг залатиси, кузов седан. номеро транзитаи бордро, диско простой. мошин бордрои азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 8000 сомон. соҳиби мошин қайд кардагия ки мегӯяд срочно сум дар кора, мошин фурӯхта мешава. мошин бордро ҳуҷҷат надорад, ногуфта намуна. нархи арзон 8000 сомон. рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагӣ. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. ногуфта намуна бордрои азиз ки шумо дар чӣ намуд мошин лозим мешава. ҳатман дар комментария нависед ва мо иншоалло дар навори баъдина реклама мекунем. хоб марҳамат, шерои нач хеле ки дар обложкаи видео қайд кардам ки мошинои арзон аз 6000 сомон сар мешавад. бале дӯстон, ин комилан дуруст аст. ва ин мошини навбатиамон ваз 21099 мебошад. соли бароиши мошин 1998, абиён мотор 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, кузов седан. мошин бордрои азиз қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нархи мошин 6500 сомон. соҳибаш мегӯяд срочно мошин фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷат надорад, алиш мешава ба гов, буз, буқа, гӯспанд, асп, хулас лаббои маркаи ҳайвон қатъӣ. одамои конкрети мегӯяд занг бизанам, илтимос карда беҳуда занг назанед. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаша барои маълумоти бештар дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар алоқа бироед ва қатъияка савдо намоед. марҳамат бародари азиз, мошини навбатиамон ваз 2107, соли бароиши мошин 2003, абиён мотор 1.3, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, ранг сафед, кузов седан, диско простой. мошин бордрои азиз қарор дорад дар ноҳияи Қабудиён. нархи мошин 7000 сомон. инач хеле ки шербачо бисёр занг мезаден, дархост мекарден ягонта вази арзон мон. ина бордро баҳри шумо. мошин бордро аяфтш маълумае ки ҳуҷҷат надорад. рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти пурраро дарёфт намоед. марҳамат дӯстони азиз, ин мошини навбатиамон ваз 2106, соли бароиши мошин 2001, абиён мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка механика, свети кабуд, кузов седан. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархи мошин 15000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотори 1.6, бензини холия бордо. соҳибаш мегӯяд газа умуман дидагӣ нест мошин. ана мошин бордо, коробка зади моз, ҳамаш мегӯяд гарантия, болно 80%, диско размери 14. мошин мегӯяд ягон камбудӣ надорад, стойкои завод
хулас ҷои варид ҳусидагиш нест савдо пеши мошин да мешава харидори аниқ бошад занг бизана бояд чиним чи мега савдоам мекунем нархи мошин бордиро 15000 сомонӣ рақамҳои соҳибшо дар рӯи навор мемонам бордиро марҳамат дар алоқа бироед ва қатъяка савдо кунед шашм вазеро ки ман ба шумо пешниҳод мегардонам дӯстони азиз ин боз ваз 2114 соли байроиши мошин 2006 объем мотор 1 гафт сӯзишвориш бензину газ коробка механика ранг сиёҳ кузов седан пробегаш 200 000 км мошин бордирои азиз қарор дорад дар ноҳияи рашт нархи мошин 30000 сомон соҳиби мошин дар ҳамин ҷо гуфтагае ки мега мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мотор 1 гафти политсейский хулас мега ягон камбудӣ надорад мешини фақат ҳаймети газ дода мегардӣ рақамҳои соҳибаш барои маълумоти бештар дар рӯи навор мебарояд дӯстон марҳамат дар тамос шавед ногуфта намуна бордиро рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор мебарояд агар ягон татуин ягон намуд мошин хона замин квартира ва умуман чӣ намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед иншоалло дар навори баъдина реклама мекунем خب شیرونر نوارا ادامه میتین دستگیری ما رو فراموش نکنید لایک رو بزنید باردرو обязательно چند لایک زیاد شه اون موتیواسیون ما رو زیاد میشه و حتما باردرو نفرای مهمونیت خوشمندم پادپیس کنین این ماشین البته واز 2104 دوستان عزیز سالی بروش ماشین 1995 باردرو объем мотор باشه 1.5 سوزش فروش بنزین коробка механика رنگ سرخ کузов фургон ماشین باردرو قرار داره در شهر پنجاکه نرخ ماشین 25000 сомон соҳибаш оиди ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот қайд кардаги нест фақат гуфтагие ки аз соати 8 сар то 8 бегара метавонед занг бизанед сухана дуроз намекунед бордиро рақамҳои акара дар зери навор мемонам марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро пурсон шавед марҳамат бордирои азиз як мошини дигар ваз 2112 бари шумо чиста молодёжная бордиро зеби лайк дора ваз 2112 дӯстони азиз соли бароиши мошин 2005 объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензина бордиро коробка механика кузоваш хэтчбек мошин бордиро қарор дорад дар шаҳри душанбе нархи мошин 25000 сомон соҳибаш мега мошин дар ҳолати соз қарор дорад ба телефон нарх накунед мега биен мошина аз наздик бинем ба савдо мекунем ана мошина ҳолати хубае мега срочно фурӯхта мешавад мега камидуи мели чӣ дора хайд сумша минус мекунем биен мошина бинен хулас мошин мега документ надора номеро транзит ягон ваз 2108 боша алишам мекунем рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебарояд бордиро марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро пурсон шавед марҳамат барои азиз навора идома метиҳем ва ин мошини навбатиамон ваз 2115 мебошад соли бароиши мошин 2004 дӯстони азиз объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензин коробка механика ранг сервиси кузов седан дисково простой мошин бордиро қарор дорад дар шаҳри душанбе нархи мошин 50000 сомон привод передний ва дӯстони азиз соҳибаш қайд кардагие ки мега мошин ҳуҷҷати солона дора нав кардагие утилизатсия тонировка ҳама чӣ дора тонировкаш 6 моҳи дигар муҳлат дорад хулас мега мошин нахадвай бисёр арзон намешавад бордиро рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам марҳамат любитело боша занг занед ва маълумоти бештарро пурсон шавед марҳамат бордирои азиз боз як мошини арзони дигар бо нархи пирашки баҳри шумо ваз 2107 бордиро солиш 2002 объем мотор 1.3 сӯзишвориш бензин коробка механика ранг сафед кузов седан диско простой мошин бордиро қарор дорад дар шаҳри душанбе нархи мошин 6500 сомон соҳибаш мега мошин наружни кор дора пусидагӣ надора мотор 03 коробка 5 тага номер техпаспорт дора документ надора срочно мошин фурӯхта мешавад рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебарояд бордирои ҷон марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро пурсон шавед бордирои ҷон навора идома метиҳем навора нов замода то охирш тамошо кунем беҳтарин навор ҷага иншоалло маъқултон мешава зиёда аз 12 та ваза бордиро навор кардагием ки нархошонам бордиро нархҳои дастасеҳ ва ҳатман заҳматҳои моро қадр кунен лайкора бизанем ва бордиро бо дархости зиёде аз любителои приора ина баҳри шумо бордирои лада приора خب باردرو لاده پریورا 3 سالی برویش ماشین 2012 объем мотор 1.6 سوزشوریش بنزین коробка механика ранг сиёҳ кузов седан мошин باردرو қарор дорад дар шаҳри душанбе нархи мошин 51000 сомон пробегаш 170000 км мошин гаштагӣ аст
ва бардро соҳибаш мегӯяд мошин тонировка ҳуҷҷат дорад, кондитсионер кор мекунад, савдо дар назди мошин мешавад, алиш намешавад, конкрет харидор бошад, занг бизанад. марҳамат дӯстон, ҳолати салони мошинро тамошо кунед. Хулос, рақамҳои соҳибашро дар рӯи навор мемонам. Марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз ходи соҳибаш дарёфт кунед ва қатъияка савдо кунед. марҳамат дӯстони азиз, 12ҳам вазъи фурӯшмон, яъне ахирон мошин ваз 2114 бардро соли 2012, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка механика, ранг сафед, кузов хечибек. ана пробегша 100,000 км қай кардагиай. ва дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархи мошин 29500 сомон. дискҳо простои. соҳибаш мегӯяд срочно сум дар кора, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷат солона, утилизатсия дорад, тонировкарам дорад. мотор коробка Apriora 1.616, кондитсионерам дорад. дӯстони азиз, кор мекунад. хулас, рақамҳои соҳибашро дар рӯи навор мемонам. бардро марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. бардрои азиз, ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. мисли ҳар вақта дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. бардро ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед, зангулаи каналро пахш кунед, ки шутобии ҳаррӯза наворҳои мо бохабар шавед. ва нафароне ки моро то охир тамошо карданд, дар комментария дар омада 3-8 зер кунед. ба мефаҳмем ки шумо моро то охир тамошо кардед ва ҳатман миннатдории худро баён мекунем. ногуфта намонад бардро ки рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор мебирояд. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори баъдина реклама мекунем. боқии дӯстони азиз дар паноҳи Алло бошед. навори наваш дад кунед. хайр.